нодидаҳоеро мемонам, ки ҳамин ки антенни нағзе ки дидам гуппаи эфир медарам. бовар кунед. ман аввал салому дуруд мегуфтам ба якояки шумо азизои дилу дида, дӯстони гироми қадр. Так, чай будем истехунеш. Поверните устройство. ва мехостам гӯям, ки соли нав ба якояки шумо муборак бошад. омадомади соли навро муборакбод мекунам. хуб, омадомади соли навро ба шумо муборакбод мегӯям. бародари азиз, агар ба саволотон ҷавоб надодам, ама хафа нашаведон. инам ту доред шушоба. ама хафа нашаведон, зеро ки дар сари чамбараки мошин рул гӯем, рул дар сари рул қарор дорам ва наметавонам ки саволҳои шумо хонда бошам. танҳо чӣ мехоҳам гӯям, соли нав ба якояки шумо муборак бошад. соли нави мелодӣ. гарчанде ки бисёриҳо дар ҳамон ақида ҳастанд ки ин соли нави одамизод ба ядираш табрик намекунад. хай кун нав шудани сана аст ку ба ҳар ҳол муборак бошад. дар шаҳри бостонии Панҷакен қарор дорам. ман аввал мехостам миннатдории худамро ба тамоми ҳамин ёру дӯстон, бародарон, мухлисони азиз, дӯстони гироми қадри ғоибонаву ошкорои ман расонда бошам, ки анамин маҳз шумо сабабгор гардида истодаед ки сату сифати кории мо ва канали мо як карда бошад ва зафарияте ки мо кайҳо дар орзуяш будем расида истодаем. ман ҳамин то ба осмон миннатдор ҳастам ва махсусан муроҷиат мекардам ба ҳамон бародарон, дӯстони гироми қадре ки дар як сатҳи баланди зиндагӣ ва дар як сатҳи баланди вазифагиву шароити зиндагӣ қарор дореду моро ҳурмату эҳтиром мекунед, додар мехонед, бародар мехонед ва эҳтиром мекунед. ман ба шумо як чиз мегӯям. шумо аз ман наметарсед, шумо аз ман қарздор нестед, шумо вазифадор нестед ки маро эҳтиром кунед. танҳо инсони бузурге ҳастед ки қадри хизмати як каса мерасед ва ба хотири танҳо ин ки наворбардор ҳастему хизмат карда истодаем, шумо инқадар ҳурмату эҳтироми худро барои мо дареғ намедоред ки ин бениҳоят боиси сарфарозии мо мегардад. як ҷаҳон ташаккур. бовар кунед, ин аз сидқ аст, ин аз сидқи дил аст. ана акнун бародари азиз, як чиз мехостам гӯям. ай дӯстони аспдору паҳлавону чобуксавору ва мухлиси бузкашӣ, яки дар паси телефон шумо аз ҳолату вазъияти ман бехабар ҳастеду ҳар гуна хулосаҳо мебуроред аз суҳбатҳо бо шумо карданҳои ман. яъне ё шояд дар назари худам ҳам баъзе вақт ҳамин хел метобад ки ман беҳурматӣ зоҳир карда истодам вақти дар рафти гап задан, ё ин ки ҳамчун як одаме ки аллакай обрӯям дар як сатҳ расиду аз сари худ рафтам, ё ин ки гӯем боз чӣ гуфтам мумкин аст сершудагӣ мегӯем ку одаме ки сер шуд аллакай ба кӯрнамакӣ даст мезанад ку ба ҳамин гуна одам шояд ки монанд сухан меронам. аммо ин гуна нест. бародари азиз, ҳама он бахшишу ҳама он узрхоҳии маро қабул мекунед, зеро ки ман бисёри вақт дар тӯи маърака ҳастам. ман ҳозир аллакай соат чанд аст? 8 шаб аст. ман амирӯз дар хизмати мардуми ёрӣ будам. ман аз мардуми ёрӣ махсусан миннатдор ҳастам ки дар тӯйҳои худ моро даъват мекардагӣ шуданд ва маъракаву тӯйҳои худро барои мо бовар мекардагӣ шуданд оҳиста оҳиста. ва мо пайваста дар тӯйҳои мардуми ёрӣ дар хизмат ҳастем. навакак ман аз тӯи мардуми ёрӣ баромадам барои як ҳамкори мо, як шогирди мо дар деҳаи Шингак дар Ғарибак тӯй буд. Панҷакен омадагӣ буд. ҳамона омада гирам гуфта ман шаҳр омадам Панҷакен. ман ними шаб аст. то ба он даме ки як маротиба агар маъзарат медонед, ман мехоҳам ки ҳамин ҳукумати шаҳрро нишон диҳам. ба чӣ хотире ки шумо бовар кунед ки ман дар шаҳр ҳастам. бисёриҳо бо ҷамъият кор кардан душвор аст. бародари азиз, макун ҳама он камбудию ҳама он эркагиҳои моро
болои чашм мехонед, зеро ки додари шумо куманам. Ба ҳамин хотир ҳаст ҷамъият, дар ҷамъият ҳастанд инсоное ки бовар намекунанд, шояд мегӯянд ки ман дар шаҳр гуфтам, аммо дар шаҳр нест. Ба ҳамин хотир нишон додам. хулосаи гап чи аст? Аз тӯи нав омадам шогирда гирифтам, ҳозир худи ревади поён мерам, шогирда мепартоям, то хона мебиём, чизомо холӣ мекунам ки нисф шаб нисф мешавад. Баъд як чизи дигар ки ман ҳамин ҳозира ҳолате ки ман дорам, бовар кунед, ҳамин чӣ мегӯянд, як сагбача ё ки пишакбача ҳамин дошта акон мекунед ку як никне шалах мешавад, аҳавай баттар ҳастам. Ҳамин хоб зер кардост, бовар кунед ба зӯри истодагем. барое ки шанбе якшанбе як рӯзҳои муҳими кории мо ҳаст ки мо пайваста банд ҳастем. Баъд барои чӣ ман инқадар бисёр гап зада истодам, хоста истодам ки дили шумоя дарёбам, дили шумоя дарёбам ва дарди дилама гуфта бошам ки шумо мана дуруст дарк кардан тавонед. Бисёри ман рости гап дар назди бархе аз аспдору паҳлавон худамро қарздор мешуморам. Рости гап ин ягон ҷои пӯшида нест. Ҳама он кору фаъолияте ки ман мекунам, ман мехоҳам ки шаффоф бошад. Фаҳмидед, он чизе ки дар дарунам аст, он чизе ки дар ғайби ягон кас мегӯям, мехоҳам ки ошкоро гуфта тавониста бошам. То ба ҳозир ба тамоми он саволҳо ман бояд ки ҷавоб дан тавонам. Ба ҳамин хотир ман ошкоро мегӯям ки ман худамро дар назди бархе аз паҳлавонҳо ва бархе аз аспдорон бовар кунед қарздор мешуморам. Аз чӣ ҳисоб? масъалаи оне ки ҳаққи хизмати моро бисёртар зиёдтар медиҳанд, ин як тараф. Масъалаи ҳаққи хизмати як гап мешавад. Агар ягон кас раваду масъалаи ҳаққи хизмата миннат кард, 10 баробар додан мумкин аст вай чиза. аммо ман дар кадом масъала худамро қарздор мешуморам? Дар ҷомеаи мо ҳастанд одамҳое ки, ҳамин хел одамҳо ҳастанд ки бовар кунед гапи анчамунча одама гап ҳисоб намекунанд. яъне ки чихе карда гӯям шумо дуруст фаҳмед. Мақсади гапам ин аст ки обрӯяшон баланд аст, гапашон гап аст. ҳар гуна одама гапаш дар он хел одамҳо намегузарад, аммо сухани моя қадр мекунанд. маъношо фаҳмида накун, маънош чӣ аст? Ман як наворбардори оддӣ ҳастам ку, як камерачи одам ҳастам. Ман андугиред дага инҷа камтар дорам осудаҳолона суҳбат кунам. Шумо кити, шумо ғанимат, вақт ғанимат, динор ғанимат. Худо медонад ин баъд аз 10 дақиқа ки асту ки не, бародари азиз. Мана бинед, аммо ки бобо султон дар тамоми наворо ҳастанд, мана аллакай имрӯз дар байни мо нестанд. хуб, гуфтам мехоҳам ки ҳастанд одамое ки дар ҷамъият ки анчамунча одама писанд намекунанд, гапашон гап аст, аммо моро ҳурмату эҳтиром мекунанд. новобоста аз оне ки як одами оддӣ ҳастем, як одами хоксор. хай хоксор гуфтан шояд ки вай шавад, беадабӣ шавад, аммо як одаме ҳастам ки оддӣ ҳастам, аммо моро эҳтиром мекунанд. ба ҳамин хотир ман худамро дар назди ҳамин гуна одамҳо қарздор мешуморам. барои чӣ? Барое ки шояд ки ман ба ҳурмату эҳтироми онҳо расида натавонам. баъзе он суханҳо, баъзе он ҳурмату эҳтиромое ки онҳо мекунанд, мо наметавонем ки дар интернет нашр кунем, зеро ки махфӣ монад беҳтар. танҳо худам дар хиҷолат ҳастам. рости гап бовар кунед, ҳастанд инсонҳое ки агар гӯянд ки умед гӯш кун, давай ам кадри аспи мана парто гӯнагар, ман ҳаққи не гуфтана надорам, мекунам. кардан ба вазифадор ҳастам ҳатто, фаҳмидед, аммо михел намекунам. аммо ҳурмат, эҳтиром, додарҷон, бачаҷон, бародарҷон ё акоҷон, илтимос ҳамун кора кунед. ман бовар кунед дар хиҷолате ки хиҷолат ҳастам назди ҳамина одамҳо. имрӯза эфири ман ҳам махсус ба ҳамин хотир буд. бовар кунед. барои чӣ эфир кардам? видео накардам, эфир кардам. барое ки ман исбот кунам ки ман айни ҳол дар шаҳр қарор дорам, дар Панҷакен, дар хона нестам, бародари азиз. ба ҳамин хотир гуфтан мехоҳам ки азизои диле ки шумо маро инсон мешуморед ва ҳурмату эҳтиром мекунед. сари ман хоки қадамҳои шумо, бе ягон хел муҳоббот, аз таҳти дилу самимӣ. ман наменӯшам ки агар гӯям ки ман маст ҳастам, ҳушёрона гап зада истодам ва ба ин гапам ҳамавақт ҷавоб хоҳам гуфт. ман аз шумо аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам. онҳое ки агар хоҳед маро фармон медиҳед ки ман хизмати шумоя буд мекунам, аммо шумо фармон намедиҳеду хоҳиш мекунед, аммо шумо фармон намедиҳеду эҳтиром мекунед, илтимос мекунед. бовар кунед, ман ошкоро рӯйрост мана дар ҳамин байни инқадар мардум мегӯям ки ман назди шумо дар хиҷолат ҳастам. агар шарманда ҳастам гӯем, шояд ки мазмуни худашро гум мекунад, аммо ман дар назди шумо дар хиҷолат ҳастам. бовар мекунед? ба ҳамин хотир
шумо маро маъзарат доред. шумо тасаввур кунед ки ҳамин як додари шумо ё як фарзанди шумо ё як бародару акҳои шумо ҳамин вақте ки сухани шумо рад мекунад, фикр накунед ки беписандӣ кард, фикр накунед ки ин наглигӣ кард. Не, нагли нестам, беписанд нестам, хуб мегӯям, ваъда метиҳам, пагоҳ мегӯям, як кори мо як коре аст ки ғайри нақшавӣ сурат мегирад. фаҳмидед? мисол тасаввур кардем, ман имрӯз намедонам ки пагоҳ барои ман ягон закаси дигар мешавад ё не. ман барои шумо мегӯям ки ман пагоҳ соати 8 кадри аспи шуморо ё кадри ҳунарнамоии шуморо бурида равон мекунам, аммо пага ман дар закас ҳастам. маро маъзарат медонед. танҳо имрӯза эфири ман ана ҳамин хотир буду, халос. ва ба бархе аз аспдорону паҳлавононе ки намедонам чандин маротиба гуфтам ва боз мегӯям ки гӯё ки чизеро намешунаванд ва гӯё чизеро намебинанд, як рӯз не як рӯз вақти ҳисобу китоб мебиёяд. барои чӣ хотир ина бинед, шумо савол надода, ман худам савол дода ҷавоб диҳам. бисёриҳо шояд ки дар ҳамин ақидаву дар ҳамин савол бошанд ки умед ту гӯш кун, барои чӣ дар вақти аввали мавсим гуфта будӣ ки он аспдороне ки саҳм намегузоранд аспошонам мебурам, чӣ ба дар лавзат на истоди, имрӯз набурида истодаӣ? ҳақ доред ин гапа гӯед. мо барои ҳама як хел хизмат карда истодем. дуруст аст ё не? Дуруст. ягон каса аспаша набуридем бесабаб. ҳоло бесабаб аспи ягон каса ҳоли набуридем, аммо гуфта будем ки мебурем. гуфта барои чӣ набурида истодам? ман миннатдор ҳастам аз барандаҳову аз раису аз ташкилкунандаҳои бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакен сахт миннатдор ҳастам. барои чӣ? ба он хотире ки мо соли гузашта ҳамин бозиҳои бузкаширо ҳам хел навор мегирифтем тамом. имсол ҳамун маъракадорон, ташкилкунандаҳои бузкашӣ моро заказ карда истодан, гӯем фармоиш дода истодан. мо ҳаққи вай буридан надорем, ҳаққи он чиза буридан надорем, бародари азиз. ба ҳамин хотир рӯзе мерасад ки як рӯз не як рӯз ма ҳамин ҳар бузкаши худо мегӯям ки ҳамин заказ накунад, шояд ҳамин равому тақар бурида даврида парофтан гирам, не афсӯс ки бо заказ мешавад. ба ҳамин хотир, бародари азиз, ҷавоби ин савол ҳамин аст ки соҳибмаъракаҳо барои мо ҳаққи хизмат дода истодаанд. ташаккур ба ҳамонҳо гӯед ки ба шарофати ҳамонҳо мо монда истодаем, рафта истодааст ҳамин аспони шумо ё ҳунарнамоиҳои шумо. як рӯз не як рӯз ҳолате мешавад ки моро соҳиби ягон бузкашӣ даъват намекунад. шояд ки дар деҳаи худаш наворбардор дорад, шояд ки ҷияни худаш наворбардор аст, шояд ки ягон одам ҳам ту бепул навор мегираду эҳтиёҷ пайдо намешавад ки моро заказ карда бошад. ана он вақт мерасаду ман худо хоҳад сартировка мекунам. сартировкаи тоҷикӣ чӣ мегӯем? хай ҳамин хел да мекунам. ин ваъда додам, мегӯям, гуфтам мекунам. он аспдорону паҳлавононе ки имрӯзҳо дар бари мо ҳастанд дар масъалаи саҳмгузорӣ, мо хизматҳои онҳо фаромӯш нахоҳем кард, ягон вақт фаромӯш намекунем. ҳамун рӯзҳое ки ин аспҳои муваффақашонро агар фурӯшанд ҳам, агар умраш ба поён расаду ягон аспи номуваффақ гиранд ҳам, мо реклама мекунем, мо дар хизматашон ҳастем. ягон монеа нест. зиндаву саломат бошед. як маротибаи дигар барои одамоне ки нав даромаданд мавзӯъро мефаҳмонам ки ман дар хиҷолат ҳастам дар назди ҳамон одамҳое ки моро сахт ҳурмату эҳтиром мекунанд, нигоҳ накарда ба оне ки агар ҳурмат накунанд ҳам мо вазифадор ҳастем ки хизматашон накунем, вазифадор ҳастем ки эҳтиромашон накунем, вазифадор ҳастем ки даст дар пеши бар хизматашон накунем. аммо ба ҳамин нигоҳ накарда болои ҳурмату эҳтироме ки мекунанд ҳаққи хизмат метиҳанд. бовар кунед ана. ин аз дар мавзӯи ҳаққи хизмат гап задани ман бояд ки ягон ҷои на гандагӣ дорад, на ягон ҷои шармандагӣ дорад. чӣ ки ман меҳнат мекунам, ин ҳаққу ҳалоли ман аст, фикр мекунам ҳамин хел аст. ба ҳамин хотир интизор шавед, як рӯз не як рӯз мебиёяд ва дар ягон бозии бузкашӣ мо ҳамин хел хизмат меравем ва танҳо ба он одамоне хизмат мекунем ки ба ғайр аз соҳибмаъракаҳо дар бари мо дар масъалаҳои саҳмгузорӣ ҳастанд. ва бародари азизе ки моро сахт ҳурмату эҳтиром мекунед, ман барои шумо дар телефон ё рӯбарӯ рӯи рост не ман намепартоям, вақтам нест, гуфтан наметавонам, ваъда метиҳам имрӯз пагоҳ фардо камакак ба таъхир мегузорам, 2 рӯз 3 рӯз мегузаронам. аз ҳамин як қошуқ хуни мо гузаред, аз ҳамин гуноҳи мо гузаред. гуфтаи гапам ҳамин эфир ҳама қадар маъно дорад. ба ҳамин хотир як ҷаҳон ташаккур ба тамоми мардум. бовар кунед, ман як
як чиза медонатона намехоҳам ки дар пои душманам хор халад. эй он одамҳое ки маро бад мебинед ку парвардигор иқболатона баланд кунад, ягон вақт дар початам хор нахалад, ҳамихе давлататона парвардигор зиёда кунад ки рехтан гиреду аз ҳамун рехтагиҳош моам чинда рафтан гирем. ягон инсоне ки фикр мекунед ки мо шуморо ғараз дорем, аз ғаразу аз бадбинӣ ягон бор буридем ё ки аз бадбинӣ наворатона кӯр кардем, ин гап хато аст. ин гап хато аст. парвардигор кунад ки осмони мо софу беғубор бошад, мамлакатамо ҳамчун имрӯза тинҷу осоиштаву ором бошад ва бозиҳои бузкашӣ шудан гирад, мо хизмат карда рафтан гирем. зиндаву саломат бошед. кам кам ҳамун заруррои суханотона мехонам, нахондагиҳо хафа намешавед. ман ҳаминҷо ба абдуҷаббор буден, бародари азиз Абдуҷаббор Рӯҳулов. бародари азиз, ман дар пеш шумо хиҷолатманд ҳастам ки дар бозии бузкашии гузашта дар деҳаи баҳор буд ё дар кадом як бузкашӣ ба фикрам намедонам вориди интернет кардам ё не, ҳамун наворбардори мо хушаш дар ин тӯда будам ва аспи шумо ин тараф омадагӣ аст, моро маъзарат медонед, ман назди шумо хиҷолатманд ҳастам. худо хоҳад хизматаша дар ояндаҳо дучанд карда хоҳем кард. дӯсти азиз, кам нашавед. кани кам кам акнун мехонам, мондагиҳо хавотир нашавед. салом валайкум ассалом, салом валайкум ассалом, валайкум ассалом. ҳамин саломҳоро дигар намехонам. барои ҳама ва алайкум бар салом, зинда бошедон, кам нашавед, зинда бошед, як ҷаҳон ташаккур. кани ягон саволи муҳим бошад, ман бояд ки хонда гузарам, майлашмем. баъд аминҷа ман як чиз дар хотирам омад. якта бародар будан, намедонам Паншер 88 будан. ман шумо интизор занг мезанам, гуфта занг назада будед дафъаи гузашта. хуб, улоқ чандум ба улоқ ман медонистагем чоруму панҷум, дигараша боваркунед, хабар надорам. салом алайкум. алайкум ассалом. маҷидов, дар Панҷакен ми шумо ҳанд додарам, ман дар шаҳри Панҷакен қарор дорам. улоқ чандум ба ва кадом қишлоқ мешавад? санаи чорум ҷо айдам кара будам, деёдам не ҷуроҳо. панҷум дар деҳаи ёрӣ гуфта фаҳмидагем, чорум як ҷо буд, чорум Сӯҷина. хуб, кани ту намедонам чи видео ба пеш ташаккур. гап нест видео. салом алайкум, раҳмат. улоқ кайба рӯзи чорум панҷум, дигараша хабарам не. ҷавоб надодосед. ман акун ҷавоб медиҳам де дӯстам. оҳо хидират якун навобод гуфт и панҷуми январ деҳаи зебои ёрӣ, зинда бошед. улоқ куҷо мешавад? улоқ деҳаи Сӯҷина ва деҳаи ёрӣ ба. салом акун меҷон, зинда бошед. акои худам зинда бошед, кам нашавед. умедакор раисфед, як ҷон ташаккур. салом алайкум акун, салом алайкум. оҳо Беҳрӯз Қассоб, зинда бошед бародари азиз, кам нашавед. яке аз бародарон ва блогерои муваффақи Водии Зарафшон. Беҳрӯзҷон, хуш омадед бародарам. ҳоло барид, салом аз Панҷакен, Миндона ба пешо, саломат бошед. салом алайкум Фахриддин, салом, гармҷӯшони худро мерасонам умедҷон ба пеш. ба шумо ҳам табрик азизони шербачаҳои ёрӣ. ёрӣ мед ки дилам тах мешад, бовар кунед. зинда бошед, мо мухлисони шумо ҳастем. саломат бошед, парвардигор сафатонро зиёда кунад. Иброҳим умедҷон ба пеш, зинда бошед. як ҷон ташаккур. Фирӯз ҳамин шерпалангони деҳаи Қумоқ, салом, зинда бошед. Насрулло Ҷамолов, ютуб мазеш не, саломат бошед. фирӯз ҳаво хунук барои ҳамон мазеш не, зинда бошед. мешад улоқа гуфтем, ютуб через VPN дарои нал мешад. зинда бошед. Шаҳбоз Мухтор дар Навобод бузкашӣ ҳастми, намедонам. Навободу гуфтан якум бо намедонам, шояд. салом алайкум аз Панҷакен, зинда бошед, раҳмат, саломат бошед. Леон, улоқи Косатарош чӣ гап шуд? Косатарош не ба фикрам Чорбоғ, навораш бурод ба тамошо мекунед. майнаи Ҷамолиддин бузкашӣ монед. худо хоҳад. ба падру модаратон раҳмат барои тарбият акоимиҷон. саломату сарбаланд бошед, як ҷаҳон ташаккур. моро манами мардуми азизамоам тарбият кардагӣ ҳастанд. зинда бошед дӯстон. салом алайкум. улоқ нест ҳоли акоимиҷон, мо аз шумо миннатдор. саломату сарбаланд бошед. Зидан Нуралиев будагед, як ҷаҳон ташаккур. шумо бетакрор, саломат бошед. Давлатҷон Собиров, зинда бошед дӯстам. Давлат паҳлавон, яке аз шермардои деҳаи Урметан, бародари азиз, кам нашавед. Ассалому алайкум аз Майката, зинда бошед. акоимиҷон, бузкашии навбатӣ дар куҷо мешавад? деҳаи Сӯҷина, деҳаи ёрӣ, бародар Дилшод Саттаров. салом ба мардуми Панҷакен, салом маро ба дӯстӣ ман Юсуф расонед. Юсуфи магазини строй магазин дорад, рости Захсонова мағоза. саломат бошед. Абдуҷаббор Рӯҳулов, кам нашавед бародари азиз. ғарибачи тоҷик, мо аз шумо миннатдорем, аммо ҳамун баранда аввало бисёр хуб муомила дошт. ҳозир
خوب سلامت باشید. اکا اولاق کجا میشه در آینده گفته گذاشتم برادر عزیز. خب اولاق آینده کجا میشه توچنا سویجینا و یوری انیق دیگرش نمیدونم. مبازم سلام علیکم سلام. خوب است که شما انده کای در کجا یوری سویجینا سلام علیکم اولاق کای گپ زن میجان اولاق روزی چهارم پنجم انیق اکای عزیز است که شما انده کجا واقعا جواب دادم دویم برنده زنده باشد. خاله سلام زنده باشد. سلامت باشی. از مردم حصاری شادمان از نام مردم حصار اینه بینه دلشاد جان سطاروف سلام اکای سلام اکا سلامت باشی. از مردم حصاری شادمان از نام مردم حصار سلام خودم رو به شما رسانم. مردم پنجکین مهمان دوست هست. زنده باشید کم نشوید. یک جهان تشکر. خدا خواهد ما عزم میکنیم تابستانگاه حصار هم خدا خواهد وای میکنیم сайругашт ва наворҳо хоҳем кард. абҷаро ҳеҷ гам некавана зинда бошед. дида чӣ хел мардия майдон абдуҷаббор рӯҳлуф дар он боре ки аспашон нағалти ҳеҷ гам негуфтозен. ҳамин мардак бовар кунед ягон улоғ намемонад холӣ намемонад. ҳаққи хизмат метиҳад ҳурмат мекунад эҳтиром мекунад ако мегӯяд бо дар болаи ҳамин аспашона кадр нагирифтагем ҳеҷ гам намегӯянд. одамое ҳаст дар ҷомеа ки ягон бор ман башареша дидаги нестам ягон бор умуман ман ҳамон одама намешиносам бо занг мезанад хафа мешаванд ки ту шумо нағз нагирифтаӣ гуфта. ин бародари бинед мана мардигарӣ. зинда бошед абҷаббор кам нашавед бародари азиз. раҳмат акомеҷон саломат привет салом акомеҷон пеш привет. хуб аст ки ҷо онда кадар куҷо мешавад гуфтам улоқи онда куҷо гуфтам улоқи навбатӣ гуфтам аз деҳаи ёрӣ саломат бошед. так михаил раҳимов умедҷон шумо блогери зарафшониҳо ҳастед ё умуман дар ҳама ҷой дигар ҷойҳо ба бузкашӣ мешавад шумо намедоед масалан бузкашии қалъаи дӯст. охи бародари азиз ман аз водии зарафшон ҳастам. ман шароит надорам ки унҷоҳо давида биёям. ман ҳамин бузкашиҳои худамоя ба як азоб успед мекунам барое ки аз даруни тӯи мардак охири тӯи ҳарому ҳалол парофта ҳамин хел пешакӣ гапзано мекунам мақсаду охираша камутун меҳмонаша нагирифта сурсур мекунам рисковат карда дурни улоғ ба зӯр рафта медаром аз улоғ мебурам рост дурни тӯй. бовар кунед успед намекунам ман. бовар кунед фақат ҳамин якқат сиёмка тӯи заказ сиёмка улоғ худову шукр ман унҷо рафтан просто успед намекунам дӯстам. шаҳбоз мухторов акомеҷон зинда бошед саломат бошед. салом чихел шумо акомед саломат раҳмат ани моям хонед ако мана зидан нуралиев хонда гузаштам бародари азиз акомед якта ронинг дар кор ронинг ҳаст 92 774 82 74 занг занед ман ронинг ҳаст метиҳаматона чӣ хеле хоҳед ҳамон хелаш ҳаст. салом алейкум ҷон саломат ако сони 29 дар ако сани 29 дар навобод бузкашӣ ҳаст ҳамин ростми намедонам бародари азиз ман то нафаҳмам ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. салом алейкум аз ҷаҳонгир бо имрозода умедҷон ба пеш ман аз деҳаи ёриез зинда бошед. акои умедҷон чаро шумо шаҳри ҳисор навор бардорӣ намебиёед бузкаширо навор намекунед. охир унҷа расход хароҷот заказ шавад мерем чима намерем ҳам ту аз ҳисоби худамо зӯрамон намерасад бародари азиз инҷа зиндагӣ мемонад. хой умедҷон номертона тедман ба акаҷон 92 774 82 74. салом алейкум ҷон хубе саломат бошед. салом алейкум аз деҳаи вешист зинда бошед акоҷон саломат бошед. салом алейкум умратон дароз ризқатон фароз бошад. ман аз шӯрнова падару модаратон ба раҳмат як ҷаҳон ташаккур кам нашавед ҳазор раҳмат ҳалокиёмо буровардед бовар кунед. так бмв акои якуми амал бузкашӣ ҳаст навобод шояд бошад ҳоли баъд эълон метиҳам агар бошад. салом алейкум ҷон деҳаи сор саломат бошед як ҷаҳон ташаккур. шодимурод хоҷи маҳмадов буден саломат бошед. ҷон номратон теда ман нависед. хуб ман гуфтам уже успед карда нависед бародар. салом алейкум меҷон аз шаҳри самара зинда бошед. султан султанович буден ҳамавақт мисли арчаҳои дашти қозӣ сарсабзу сарбаланд бошед номбардори ватан бошед бародарҷон. як ҷаҳон ташаккур. ҷаҳонгир бобозода ака меҷон ягон тоқи фурӯшӣ ҳастми арзонтар намедонам тоқӣ намедонам бародари азиз харидин ба пеш акаҷон ташаккури зиёд. хоб аз номи кулли майкада саломи гармиҷӯшон як ҷаҳон ташаккур. ҳо баха тиҷе 01 будагет кам инҷа бародар ин калича чихеда шумо дода бошам ман кай дода бошаму чихе карда бошам ин. салом алейкум ако умед саломатиё соз чӣ ҳол доред раҳмат дӯстам раҳмат. рӯби хулу меҷон улоқи алобайтал кай
نمیدانم برادر این تویدارا میخواد زخ روز نگی باور کنید این مغزی سرم موزی کفیدوس باور کنید نه تبسم میکنم اما تبسمای زورکی درندش وایدو یوری به پیش اسمت پالوان به گام نیست راستیگه و اگر همینجا دایفری مو باشن اگر اسمت الله به پیش زنده باشه دوستان دلشاد ستاروف کوی میجان یک روز شهری حصار بوزکشی شو بیاین یک زیافت حصاری کنم اکا جان زنده باشید کم نشوید دلشاد جان ستاروف نقشه به هست برای بوزکشی نیو هم تو سیروگاش نقشه به داریم خدا خواهد پرستو خروشی دین سلام اکا امید از گورод سمولنسک سلامت باشید سلام علیکم میجان باشید سلامت دوستان یک جان تشکر اکا جان یک بار دیگر نمرتون رو میگفتید 92 774 82 74 است برادر عزیز کم نشوید نصیدین سلام از پنجرود برادر عزیز زنده باشید کم نشوید مراد الجایف سلام از نام مخلصای مشهوری اورمیتان فامیلیتون انیخ که اورمیتانید زنده باشید مراد علی جمعیف سلام میجان از مردم شیندره زنده باشید انا خواندگی هم تموم شد چی ها так файзулло маҷидов салом алейкум аз англия ана зинда бошед асбои хушро буд аст гӯед бобуҷон дала собиров акомед ҳамеша рафтору суханҳои шумо нотакрор бародари азиз ана ҳамун яке аз инсонҳое ки ман гуфтам ки пешатон хиҷолат ҳастам шумоям ҳастед бародар шумо вазифадор нестед ки моро ҳурмат кунед шумо ягон хел аз мо наметарсед аз мо қарздор нестед умуман иқадар ҳурмату эҳтироми шумо бовар кунед ман шабо яхе вақт ягон кадом вақт ман бовар кунед дилам кафида мемурад одамо тиллое бинад дига заҳрадарӣ шуда мемурад ку ина мехеб гап худам ба худам ҳазорон бор худобо шукр мекунам ки ин шояд ки як чиз да давлат паҳлавон да шумо як чиз мегӯям шояд ки анчамунча одамо шумо ако нагӯед боварӣ дорам бовар кунед ина ман ин чиза медонам самимӣ аст анчамунча одамо шояд ки шумо писанд накунед аммо мо ҳурмат мекунед гапи мо дар шумо мегузарад чӣ сухан кунам агар сухани мо қадр мекунед ин барои мо давлати калон аст бародари азиз ин чиз шӯхӣ нест бовар кунед яхе вақт мешинам давлане мебурод худам ба худам аз хурсандема ки шумо бо дар қатори шумо як бисёр одамое ҳастанд ки худам ба худам мегӯям ки ҳамин марда ки чӣ бошад мана мисол иқадар ҳурмат мекунад оё ман ҳамин ҷавоби эҳтиромои шумои дода метавонам ё наметавонам ба хиҷолатам дебарад ба ҳамин хотир як ҷаҳон ташаккур бародари азиз агар ҳамин ҷавоби ҳурмату эҳтиромои шумо агар аз мо нагардад худо мегӯям ки аз парвардигори мо гардад так боз инҷо дар қатори шумо ҳастанд инсонҳое ки бовар кунед дар як вазифаҳо кор мекунанд дар як мартабаҳо ҳастанд ки одамҳо орзу мекунад бовар мекунед ҳавас мекунад худо мегӯяд ки ҳамон одам ки як сари як пиёла чой шинаму хезам аммо ҳамон одам додарҷон мегӯяд ё бачаҷон мегӯяд ё акоҷон мегӯяд бовар кунед ин давлати нотакрор де ман худам бовар кунед як намуд одам ҳис мекунад одам ки эҳтиёт мешавад ки бо як коре накунам ки дар дили ҳамин одам бад расида бошад ман ҳамин абдуҷабборро бинед аспашона нест дар кадр бовар мекунед аспи ин марда кадрма нест ини ҳама ҳаст ини абдуҷаббор нест ҳеҷ гам не ако мегӯяд ин марда ин хурсандӣ ин зиёд мешавад бовар кунед ин чиза қадраш барасидан дар кор як ҷаҳон ташаккур бародари азиз нақибҷон маҳкамов ин кас ба фикрам аз деҳаи бедак агар хато накунам зинда бошед бародари азиз умед видео салому алейкум бародар саломат бошед абдуҳаким савриев оҳо ана салом аз новосибирск бародари азиз кам нашавед барака ёбед ҳамдеҳамо бародарон аз ҳар яки шумо хоҳиш дорем ки лайкҳои худро гузоред ба хаттиҷе гуфтем саломат бошед бародари азиз баҳруллоҷон кам нашавед ғами мое мехӯред илоҳи ғами шумои худо хӯрад ҷаҳонгир бобозода ака тоқӣ не тои фурӯшӣ ахи дар боло бародар тоқӣ навистагӣ буд ман намедонам барои ҳамин тоқӣ хондам охи ду бор хондам ки тоқӣ навистагӣ буд тои фурӯшӣ ҳаст мегӯянд яхело дилошон намешад ки ҳаққи хизмати тиҳанд ки буроред реклама кунед ба ҳамин хотир намедонам ки ҳастми нестми не ки ҳаст чӣ бинест пур тои фурӯшӣ замини замона гирифтааст ҳаққи хизматомо тиҳанд реклама мекунад меред харид худо хоҳад салоҳиддин холов салом аз ёрӣ зинда бошед мардуми деҳаи ёрӣ ҳамавақт дар бари мо метовед деҳқонбача салом аз қумоқ оҳо зинда бошед ёдгор акрамов ассалому алейкум аз ғазза ана мардуми ғаззаам сар карданд навораи ғазза интизор мешавад мо деҳаи ғазза болои сета кӯли хуштаритаи мо навор карда омадагӣ худо хоҳад
мунис бозоров салом аз Москва комед зинда бошед. кадомашон қарсақ заден ман зафа зинда бошед кам нашавед. Так Самадзода Муродели Умеҷон да кадом номеротон WhatsApp доред? Амун рақаме ки додам WhatsApp дорад 92 774 82 74 WhatsApp дорад. аз номи Муҳаммад Саид Паҳлавон саломи гарми ҷӯшон акоҷон. Кам нашаванд. Муҳаммад Саид беҳтарин паҳлавон, беҳтарин инсон, беҳтарин як бандаи парвардигор ки бовар кунед инсони нотакрор. Давлат Собиров нене ако мо дӯстони хоксорро дӯст медорем. Зинда бошед бародари азиз. Кам нашавед. мо худохат хизмат мекунем иншоалло. Кам нашавед. барака ёбед. Хайриддин Муродзода акомеҷон худу шӯиши коратон атиҳад. Ҳазор раҳмат. як ҷавон ташаккур. Шабод муходаров заҳмат. Ҷалил Хоҷабеков салом алейкум дӯстам, зинда бошед. хо ин Ҷалил Хоҷабеков оби борик бошед ме. Рустаму Ғайрат салом алейкум. шумо аз кадом деҳа? ман аз деҳаи дашти Қозӣ. не ки бовар кунед умрам аз деҳаи худам дар дигар ҷоҳо бисёр мегузарад. дар як ҳафта 7 рӯз бошад, ага 3 рӯз дар деҳа ҳастам, дигар рӯз дар дигар ҷоҳо. салом аз Чорбоғ ба пеш. саломату сарбаланд бошад. Абдулаким Саврӣ назми шумо коротон зӯрми дашти Қозӣ ба пеш. ана кам нашавед. ҳамқишлоқиам ҳастанд дар барам. худо шукр. ҳомидзода Раҷаб Мурод салом алейкум. ассалом. Бахтиёр шом бахайр дӯстам. шоми шумо низ. хуб бахтиёр шумо бахайр. шом бахайр дӯстам. раҳмати калон. беҳтарин барнома барори кор. ташаккури зиёд бародари азиз. Муштақим Худои Назаров будин. Ҷалил Хоҷабеков бале. ин бародар ки интизор мешавед. оби борика бовар кунед амун сувбошӣ мегӯянд қариби сари моли вай асади чӯпон. ама ки асад қариб ҳамун ҷоҳо рафтем. инҷа бисёр кор ҳаст вале баъд видеош мебирод тамошо мекунед. худохоҳ. бобоҷон буфейс салом алейкум. акомед ба пешам вақт. як ҷон ташаккур. ман аз оби борик шумо одами камёб. шумо одами камёб. саломат бошед бародари азиз. хуб Рустам Ғайрат маладес. як ҷон ташаккур. Мунис Бозоров ако ягон хизмат ҳаст. ман видео фуросиёб палвона алоҳида партоед. ако як хизмат ҳаст. наметавонам дӯстам. вақти нафаскашӣ надорам. вақти хеле коро агуҷо дӯстам. мана дуруст қабул кунед. вақте ки не мегӯям мана дуруст қабул кунед. фаҳмидед? барое ки имкон надорам. имкон. улоқ Чорбоғ кай мебурод. улоқ Чорбоғ ҳоли аниқ мебурод азиз. коротон ба муваффақият дӯстам. як ҷавон ташаккур бародари Нурмаҳмад Ҳошимов салом бобои умед. як кам нашавед дӯстон. бобо худтон аст. худтон назми коротон на зинда бошед. ҷалил Хоҷа салом адаш ба пеш. як ҷавон ташаккур. Нурмаҳмад Умедҷон ба пеш ҳамвақт. як ҷавон ташаккур барои ҳаматон. зинда боштон. анакум ман худохоҳад майда раҳсипор мешавам ба ҷониби деҳа. нақибҷон маҳкам умед видео шумо бениҳоят одами хоксору дилсафед ҳастед. ҳамеша худованд шумо ва аҳлу оили шуморо дар паноҳаш нигаҳбон бошад. барои навор ва хизматҳо ҳазор раҳмати калон бародари қадрдонам. кам нашавед бародар. суханои қимата гуфтед. ман худохоҳад ҳоли эшон паҳлавон ки барнома мекунем халос. маслиҳаташ кардем. просто пеш ба зимистон омад. сезони мо сар шуд. успед накардозем. худохоҳад ин чизои мо ҳатман якта то мурдагиҳо мо ҳамин ниҳолаки парваридагиҳо мо дарахтра мемурем. худохоҳад насиб карда бошад парвардигор дар номаш мурам. ассалому алейкум Умедҷон ба пеш. як ҷон ташаккур. ассалому алейкум Умедҷон сарбаланд бошед додари азизам. Рандеш Воҳидов ёрӣ ба пеш. умед салом. исмат Беҳрӯз Шодиев салом. умед бародар бускашӣ бо кай мешавад намедонам. раҳмати калом Умедҷон. як ҷон ташаккур. бахти бародарон агар якта лайк монетон видео паҳн мешавад. манедед ба хатиҷи 01 аз тани мо шумо илтимос карозем бовар кунед. беҳтарин бародар Умедҷон аспи Усмонзода Алишерро ба навор гиред. аз дашти Қозӣ илтимос. тамом қабул. аспи Усмонзода Алишерро мо ба навор мегирем дӯстам. ягон проблема ягон монеа нест. салом Умедҷон ба пеш. Умедҷон ба пеш. зинду саломат бошед. рои Сведаков саломат. исмат истан мошин чӣ дарифта мурда хорот аз писа зада. хавз мебинем. хуб салому алейкум назмитон Умедҷон барори кор. як ҷаҳон ташаккур. ҳазор раҳмат. паноҳотон бар худо. худо нигаҳбони шумо. самио безо салом аз моғиён аки Умедҷон. саломат бошед. хуб анаку истодам. даргиноном мурдосу буд. ай бай дастатон. ҳеҷ чӣ нафаҳмидам. ай баи дастатон. ё завади нашудосагаши уфтоса бошад. саломат бошед.
ҷалби худбек шумо дар хизмати халқед, шумо бандаи беҳтарин. ихе одамо кам дар байни ҷомеа. Зинда бошед бародари азиз. Ҳамин суханотон моя завадид мекунад ки бо маҷбурем ки давем де бародар. Так повербанктон бурре зариди ман шиш. салом медако улоқи чорбоғ кай мебро кай ки тақдир карда бошад бародар барои ҳамин. хуб зинда бошед. Салом муҳиддин мамед. салом алейкум акумумед. саломи гарм ҷӯшан аз номи мухлисони Сироҷиддин паҳлавон Миндона. Сироҷиддин худохоҳ оянда доранд, инсони беҳтарин, паҳлавони муваффақ хоҳанд шуд. Ин ман боварӣ комил дорам иншоаллоҳ. Пай сигнали булдозер ми сигнали булдозер не деҳаи видеоша партия бинем. хуб майлаш бародар. иқбол айдаров мо балечка афросиёб куҷое бошад дар пони алло бошад. зинда бошад. улуғи худ дрои сафеду меҷон ба пеш як ҷон ташаккур таванну баҳрӯз салом меҷон ба пешрави хона. хуб хулосаи гап паноҳтон ба худо. зиндаву саломат боштон. анамо асдорое ки мо ваъда кардем. мана дидетон мо дар шаҳри Панҷакен қарор дорем. то хона мерам, ёвон мерам, реват мерам, мефурам, чизомо холӣ мекунам. соат 12 шаб мешад. бовар кунед ҳамин гуна гап аст. аз ман хафа нашаведтон. илтимоси ба илтимос. намехоҳам ки меҳру муҳаббате ки нисбати ман пайдо кардетон ба як ролик ё ду ролик ҳавая буридаву канда карда бошам. мо хизмат мекунем. худо хоҳад дер ё зуд хизмат карда рафтан мегирем. кани ҳаминошам боро хонем хафа нашаванд. хуб салому алейкум аз Панҷакен деҳаи Панҷруд. зинда бошед бародар. улуғи Килдиев умедҷон зинда бошед. як ҷон ташаккур саломат бошед. Самихон безод акай умед зинда бошед. ман аввал балечки худатон як ҷаҳон ташаккур. оҳо ана бародари азиз алиҷонам пайдо шуданд аз канали Небаюс ТВ. салом аз канали Небаюс гуфтен. бародари азиз кам нашавед. яке аз блогероне ки дар оянда одор мебинам худо хоҳад инсони беҳтарин, хоксор заминӣ. боварӣ комил дорам ки канали шумо яке аз пирафтатарин каналҳо хоҳад буд. ана ҳамин бародари азиз Небаюс ТВ беам аъзо шаветон. дар каналҳои водии зарафшони худамо ҳатман аъзо шудан дар кор, дастгирӣ кардам дар кор. охир агар худамо аъзо нашавем ман қуруқи кия гирам? қуруқи дигар давлат будагӣ одама рафта гирам то аъзо нашудӣ гуфта. ба ҳамин хотир мана бародари азиз Сӯҷина ТВ, Беҳрӯз Қассоб, Небаюс ТВ, Водии Зарафшон, Дараи Уреҷ, инҷа бо киё буданд? канали фикри шумо Ҳусейнҷон Нуриддинов, Бахати Ҷ01 аз деҳаи Урметан дастгирӣ кардан дар кор аст бародари азиз. дастгирӣ кардан дар кор асту халос. ин яке аз вазифаҳое ки дар пеши мо гузошта шудагӣ аст. моро шумо тарбият мекунед. моро блогеронро шумо тамошобинон тарбият мекунед. худо хоҳад иншоаллоҳ. ина бинед. Андар ба пеш. салом аз Урметан. зинда бошед. айҷон ҷавонӣ салом алейкум. улоқи навобода ҳатман навор гиред акоҷони. чӣ бене бародар? ҳама хе гирифтем як навобод мемонад ми. Шаҳбоз Мухторов аз ако панотон ба худо нигаҳбонатон. ҳазор раҳмат. тоҷикистон ба пеш.